мардуми Машриқзамин таомули аҷибе доранд. ҳар ки аз дарашон дарояд, хоҳ ошно бошад, хоҳ ғарибу бегона, ҳатман ӯро ба як пиёла чой даъват мекунанд. ин анъанаи шарқиёна ҳикматҳои зиёде дорад, зеро як пиёла чой метавонад дар дили одамон тухми меҳру муҳаббат кошта, онҳоро рӯҳан ба ҳамдигар наздик созад. маҳз ба ҳамин хотир тоҷири номдори турк Ҳусейн Нурин аз мушкилоти даврони пандемия натарсида, моҳи майи соли равон аввалин корхонаи туркии истеҳсоли чойро дар Тоҷикистон ташкил кард. ман бо эҳтироми зиёд салому паёми худро ба мардуми шарифи тоҷик мерасонам. мо дар вақти ниҳоят душвор дар давраи пандемия ба ин мамлакат омадем, вале аз душвориҳои иқтисодӣ натарсида намояндагии ширкати худро дар Тоҷикистон ташкил намудем, то ки ба тамоми мардуми тоҷик ва тоҷикистонӣ хизмати шоиста намоем. ман сараввал президенти Тоҷикистон ва аҳли хонаводааш баъдан тамоми мардуми тоҷикро бо соли нав муборакбод гуфта, барояшон саломатӣ ва хушбахтиҳои бепоёнро таманно мекунам. умедворам ки тамоми душвориҳо пушти сар мемонанд ва дар соли нав мову шуморо комёбиҳои навбанав насиб мегарданд. коргоҳи мазкур филиали ширкати машҳури беҳтачой мебошад, ки дар чандин давлатҳои олам, аз ҷумла дар кишварҳои аврупоӣ ва ҷумҳуриҳои осиёи миёна намояндагиву бахшҳои худро дорад. бо шарофати таъсис ёфтани корхонаи коркарди чой дар Тоҷикистон, зиёда аз 70 нафар ҷавонмардону ҷавонзанҳои тоҷик бо ҷойи кор таъмин гашта, ҳазорон ҳазор одамон имконияти лаззат бурдан аз чойи хуштаму босифатро ба даст оварданд. шумо аллакай аз корхонаи мо дидан намудед. дар ин ҷо мо тақрибан ба маблағи 30 миллион сомонӣ маблағгузорӣ намудаем. тамоми таҷҳизотҳо аз Англия, Олмон ва Туркия оварда шуданд. айни замон дар корхонаи мо ҳудуди 70 нафар кормандони маҳаллӣ бо назардошти вилоятҳои Суғд ва Хатлон фаъолият намуда истодаанд. мо нав ва намудҳои беҳтарини чойро аз чанд кишвари дунё дастрас намуда дар ин ҷо як қатор коркардҳо мегузаронем ва чойҳои гуногуни хуштамро ба мардум пешниҳод менамоем. ҳадафи мо тамоми чойи дунёро дар як финҷон чой додан аст. ногуфта намонад ки ширкати мо танҳо чой истеҳсол намекунад. мо қаҳва, шири қоқ, қаймоқи хушк ва биринҷ низ дорем. коргоҳи мазкур бо таҷҳизоти навтарини олмонӣ, туркӣ ва инглисӣ муҷаҳҳаз буда, бо тамғаҳои чемпион, бета ва байзе зиёда аз 100 намуд чойи хуштам ва босифатро ба мардум пешкаш мекунад. чойи чемпион таърихи 96 сола дошта, на танҳо дар Туркия, балки дар сартосари олам машҳур гаштааст. чойи тамғаи бета 46 сол ва чойи байзе умри 25 сола дорад. сирри дар тӯли садсолаҳо муваффақияти худро аз даст надодани корхона дар он аст, ки ин ширкат ҳамеша маҳсулоти хушсифат истеҳсол мекунад. масъулини коргоҳ кӯшиш менамоянд, ки навъу намудҳои беҳтарини чойро аз Туркия, Ҳиндустон, Чин ва дигар кишварҳои тавлидкунандаи чой ҷамъоварӣ ва дастрас намуда, бо кӯмаки таҷҳизоти замонавӣ онро дубора коркард намоянд ва аз ин маҳсулоти хушсифат чойҳои гуногуни хуштам истеҳсол карда, хотири мизоҷони худро шод гардонанд. вақте ки ман ба Тоҷикистон омадам, қурби $970 буд. ҳоло бошад 1133 сомонӣ аст. қурби асъор 20% афзоиш ёфта бошад ҳам мо нархи маҳсулотамонро ҳатто 1 дирам боло набурдем, дар ҳоле ки ашёи хомро бо доллар мехарем. мақсади асосии мо ба ин кишвар хизмати шоиста намуда, бозори истеъмолии Тоҷикистонро бо чойи хушсифат пур кардан аст. дар ояндаи наздик ният дорем, ки маҳсулоти худро ба бозори Афғонистону Покистон низ дарорем. айни замон корхона танҳо дар як баст кор мекунад ва бозори дохилии Тоҷикистонро бо чой таъмин менамояд. вале дар ояндаи наздик доираи фаъолияти ширкат васеътар гашта, молу маҳсулоти он ба хориҷи кишвар бароварда мешавад. аз рӯи иқтидори техникияш корхонаи мазкур имконият дорад, ки моҳе то 100 000 тонна чойи босифат истеҳсол намояд, вале барои ин каме фурсат лозим аст, то ширкат қомати худро
рост кунад. гуфтаниҳо зиёданд, вале бо ҳамин иктифо намуда бори дигар тамоми мардуми тоҷикро бо соли нави мелодӣ муборакбод мегӯям. нӯшидани чой ба саломатии инсон фоидаовар аст. чойи сиёҳ дандонҳо ва решаи мӯйро мустаҳкам намуда одамро ҷавон месозад. чойи кабуд бошад фишори хунро ба танзим дароварда, кори дил ва рагҳои хунгарди онро беҳтар месозад. бинобар ин дар як рӯз на камтар аз 10 пиёла чой нӯшидан лозим аст. дар охир боз як чизро қайд карданиям, айни замон мо дар тамоми қуттиҳои чой тӯҳфаҳои гуногун мегузорем, то ки хотири шумо муштариёни азизи худро шод гардонем. бета чойро бинӯшед ва солиму бардаму зебо гардед. соли наватон муборак. бета чой тамоми мардуми шарифи тоҷикро бо фарорасии соли нави мелодӣ муборакбод гуфта ба шумо саломатӣ, бурдборӣ ва хушиҳои зиндагиро таманно дорад. бета чой нӯшед ва ҳамеша ҷавону солиму бардам бимонед.